Салом, салом, бародароиш, канеста чи? Ова, се кас дар омада. Не кашид я дона лайк бизанин. Лайк, подписатсара ягон вақт фаромӯш накунед шерои Алло. Иҷа ин ҳамин я ҳамун зури гарени файрод кардага ки биё гап зани Догистон Махачкала. Ина дар Догистон дар Махачкала. Ина биё бибини мора ина биё. Аввал тира мебинем баъд даъдуми корбори хидмат мешавем. Хаспик тигди. Салом ба пеш, ҳисор ба пеш. Зинда бошен, гап надорум ҳисор. Мардуми хоксори ҳисори Зарнисор. Дуогӯём дар ҳаққи Садриддин, бародармон дар Чечня. Дуогӯем дар ҳаққи Муслим. Дуогӯем дар ҳаққи Набиҷон бародар. Миннатдорем ҳамин бародаро бениҳоят дастгиримон карданд, бурдан ҳама ҷора нишонмон доданд дар Чечня. Гап надорум и Набиҷон аз шаҳри Навай воша ҳисор Садриддино. Оятуллоам тудам гап надорум бураҷон. Худованд хокагири зар гарда бародаро. Дар ҳақтон дуогӯем як ҳаёт, як амр. Ҷойда бошад сарбаланд хонаобод хокагири зар гарда. Ина Догистон омадем. Ҳамин як одам, як бародари хидмат ҳақоратҳои безеб кард ба телефон. Ту биё иҷа, гуфт ту мардак бошӣ, гуфт Догистон биё гап мезанем. Мо ҷа хидмат як корам доштем, аввалаш худованд як кори хидмат кардем омадем бу. Ане ки аввал мехоҳем ин ҳамин ҳозир дар ҳамин Махачкала оли обозӣ накардем, дар зиндаҳо расидем. Ина мехоҳем ҳамура бибинем. Ҳамун одаме ки мара гуфт қайзури Догистон Махачкала биё. Охи бародар, зур Аллоҳа. Ина дар Махачкалаем, ина дар Догистонем. Ина гарскои пляж. Кадомира мехоҳӣ гир биё догистониҳоро мебиёрӣ, комира мехоҳӣ гир биё. Қай мардакӣ. Та аввал свиновати бо ба сари ман догистониҳоро подключат кардани. Биги биё ина дар прямой эфиром. Ина дар ҳам гарскои пляж. Ина музик бошӣ биги биё. Салом алейкум, хубен акай коля. Ва алейкум ассалом, биги лайк акай коля. Салом, салом. Акай коля. Сила правда, брат. Спасибо, родной. 80 чанд нафарем. 20 класс. Классос ягар подписатсиё кам. Шумо ҷои гӯен ман миём нависен комментарияда. Ҳамин комментария бисёр шуд, ай 100 комментария зиёд шуд ки акайна Сочи биё, акайна Крым биё. Ина ҳамуҷа мерем ба худо. Фақат дастгирӣ кунем, подписатсия занем, кунем лайка фаромӯш накунем. Куҷое ки мефоратона мерам иншалло эфир сар метавонам. Куҷое ки ман хубат хаспик тигди. Оли бест кане як миёя гарени. Оли нама эфир сар дунмо як ҷоли миёя. Хач мо бозӣ кардан мегирем ҳам ҷамъ аст. Салом, салом барои бародарои нав дар омадагӣ. Зинда бошен. Барои дастгириётон миннатдорум. Гапто надорум. Ту супер коля, брат. Гап неста шуди, Аллоҳ зинда бошед. Гап неста, миннатдорум, брат. Аллоҳ ҳаматона нигаҳдор боша, шерои Аллоҳ. Салом коля, брат, боши саломат. Аллоҳ нигаҳбон. Салом алейкум коля таҷик. Ва алейкум ассалом.
зинда бошен шербачаҳо. Миннатдорум барои дастгириётон, барои подписат кардагитон, барои комментариҳои хубтон. Анашо чишниам мегум бародаро. Дар ҳақиқат красивае город, хушрӯяе. Ҳурмат мекунам, гаёш гарени ҳурмат мекунам. Ӯ то што Москва да ӯ ҳама ханигоҳошай. Ӯ мақсад бисёр шумо аҳамият натиҳем ки ӯ ханигае. Мақсад ӯ ягон чӣ нестае ки шумо мара мегӯем ки ана чӯбаи халӣ кардӣ, чӯбао халӣ кардӣ, таъриф кардисти. Ман ки ҷое бирам хушрӯ бошам мегӯм хушрӯя, безеб бошам мегӯм безеба. фаҳмидем? Куҷое ки бирам ҳам ҷои зура зур мегӯянд, ҷои безеба безеб. фаҳмидем? бари ҳамун аямад эҳтиромона хоҳиш мекунем ки лишни гапҳо нанависен. гапҳои нолозим чӣ лозим? ба номи Аллоҳ қасам дар таво ҳурмат, дар таво эҳтиром мекунам. Комер омадагӣ неста, як бор биёен. Магазин медуроӣ, чизи дар кора мегирӣ, меги сум надорум, меги бихай бамиёрӣ мега. И як машруткашам анао хелааш. Бесум мебаранд, та надорум мегӯй, дошта бошӣ метӣ, надошта бошӣ мефурӯй мере. Ҳич намегӯям. Иду. Хай карочи ба таъриф ҳастай охи. Ман ӯ одамош да чӣ кор дорам? Ман города таъриф кардистам. Дар ҳақиқат городи хушрӯмада маҳқул шавам. Акай комрон номерота парто брад. Як ҳамин тараф дар кори савоб Инстаграм да бинависен Коля Таҷик. Коми да Махачкала. Ина биёем бародаро, мебинем бародарои ман. Аз душмани ман ӯ якум биё, аввал ту биё, бадбахт. ҳақоратҳои безеб кардӣ, номерота намебардорӣ, на Доғистон омадем, номерот погиза киштага. Акоми да номери ма дар кора бародаро. Коля Таҷик Инстаграм да менависен. Тоқӣ дорум дар сарам. ҳамун тоқӣ мешиносем. Англисиш да маём, русиш да маём. Метонен англисишам нависен Коля Таҷик. Ушам сайти ма. Акай Коля, салом ай Питер. Ва алайкум салом бародари алислом. Коля ай Чечня зан гирем мешава. Ҳам қастрогай ба номи Аллоҳ як бор иҷабе зан гире. Ҳамин зан далибои ҷо бигирӣ мешаваю. Аввал ёфтан дар кора дар таво строгай Чечня ба худо нашуда намехалиш ки иҷа Доғистон иҷа Чечня нест, иҷа да мумкинае. Унҷа гарени строгай. Коми бачара намепурсӣ мега ака строги бада. Шери нар зинда бошӣ. Салом алайкум акай Коля. Лайка биги комронҷон шери Аллоҳ ай Махачкалае ки мирғ ки шуморо ҳарчи гуфта ҷӯш кард. Ин ҳамун мирғе ки ҳақорат кард ку. Ин ҳамун мирғо гуфтанд ки ту агар зур бошӣ Махачкала биё, Дагистан биё. Иҷада мо одам дорем доғистония. Марг ба ҳамун тоҷике ки ба сари тоҷик як миллати дигара подключат мекунад. Аввалаш ман метонам як арсо чинос дорум доғистонию чечену, лекин ман бародарои худам да бар ман тоҷикан бародарои ман. ба пеш ака дату Коля душманта гап неста. моям дар ҳамин Махачкалаем акай нарум. Зинда боши додарум. Инстаграм да бинавис, иншааллоҳ мебинем яке. Комит ки дар Махачкалаем, дар ҳамин городской плязен наздикен, биёен мебинем, мешинем иншааллоҳ. бо ягон ҷое медонистагитон моро барен, мо мошин катем, просто шинен моро раҳ нишонтен, тамом дига ягон чи не. бля ҷои зур буда ака айноми ёвон да ту ака фақат пешравӣ. Зинда бошӣ бародари ёвоним. Ага салом ай клуб. Зинда бошӣ бародари клубим. Салом алайкум акай Коля. Салом бачаҳои бозори Фуд Сити. Зинда бошем бародарои ки дар бозори Фуд Сити, Садовод, Люблино, Дубровка кор мекунен.
куҷоеда ки кор мекунед дар ҳамин шаҳри ғарибӣ дар куҷое набошед зинда бошед зинда худованд ба ҳамин орзуҳоятон бирасен чӣ мушкиле доред осон бигардад биёед на тамошои тоза бикунем иҷа ҳамин ҳама занака хариб занакам аст ҳама занака хариб ана чортаи мардаку моем салом алайкум бачаҳои питер мо бо шумо зинда бошем бародарои шаҳри питер бародаро кадомит боя бор дига нашо чишня мегум кадомит запред мапред дорен ягон милиса ман то намекуна дар чишня ҳамин барои худат бигард ягон кас корот надора каждый второй ҳурматат накуна номаълиш мекунам да таво вежлива гап мезанам да таво ҳурматат мекунам ба номи худо ӯ комиш хани гапани га одамо чӣ кор дорем бародаро ҳамин мирғ дар любой ҷо ҳаста ама мирғ тамошот кардаста яка ба фикрам хай ӯ мирғ ҳамин хела ӯ хиёл кард ки мо ака ҳамин тоҷико ҳам метарсем ай доғистон охи мо худо мебояд битарсем ина ман омадам публично гуфтестам ҳоли ӯ қасам хӯрдага ки қати мо вомехӯрам гап нестай вомехӯрем ҳеҷ гап не коля гап надорам музик айёвон салом зинда бошем бародар ёвон салом аз ворух зинда боши бародар аз ворух коля номрои аму бақара бите алло бародар ӯ биқа мебидин ай қадар ина ман эфир сар додам 12-13 минут ӯ мара гуфт ки дар ҳамин центри махачкала биё 5 минут ҳамин омад гу ина ман 12 минут чи дар эфир сар додам неста ягон одаме ки 5 минут меомад гу одаме бояд мара дар 5 минут меомад салом айкуло зинда боши бародари куло ан ҳамун одамои ҳамуай ба фикрам ҳамин пастстава одамои ҳамуай занзад гуфе гӯш ки хай ба дили гурдан биен бучха дагестан биен ана центри махачкала биен занг бизанен эфир сарте ина омадем ина эфир сар додем ай махачкала ина биё музики гап неста шеринар яду рӯзоли ҳамин ҷоем иншалло гапат надорум иншалло мебинем таҳмдиле дабоша мебинем акай кола ягон рӯз ба тарафҳои под москва биё яхта гӯспанди ҳисорӣ да номер анаре ҳам ҷабрем рост гӯспанхирӣ мерем кам мирға биёем оли мирға ҳам хатили гурда дора ӯ хиёл кард ки мора просто ай доғистон метарсонад охи ба худо қасам германия биё гӯя ман пастаратсам мекунам германия мерам айфини доғистон чи ай доғистон 1700 километр 1800 километр кадоми бародарои ман ай ҳамада эҳтиромона хоҳиш гапҳои лишни назанен барои ҳам чичина яду комментариҳои безеб хондум бародар яц нависта ки ӯ нагуфт тоҷикистон ба пеш ба худо қасам ӯ гуфтак амура видеои хушрӯ гӯш кинем ман ӯра гуфтам ахи скажи салом алейкум таҷикистон ба пеш ӯ гуфт салом алейкум таҷикистон гуфт ба пеш пасти баъд гуфт шамол чӣ буд наомадай дар видео овозаш аки ҳам марди мо ҳам чӣ хела бисёр ҳамин бояд як гапи нито бояд занад чай умр ботра метарсад намедонам брат оли ку биёй қади доғистони меомадай карочи хистоқа намеомадай акай коля таҷик рескай кумак ба омӯзӣ гузашта лучу пуч нишон додӣ па дилидам қаме касахта ҳами лучу пуч бо кумак ай май кучоя фора ма нишон метема чизе ки фора ма худам боч хали лучу пуч ки лучу пуч как будто тра намефора лучу пуч
кӯмак ҷои хича дора иҷа мория иҷа ҳам аз зиндагӣ хича дора мақсад дига лич пучай тамошо накӣ намефура тавра ягон ҷои безеб нест ягон ҷое ки мақсад гӯй ман ягон лич пуча нишон дористам леки тира мефура буна хали паҳат бадбахт тасиё мегини. Салом алейкум бародар. Салом Айванҷ. Ва алейкум ассалом бародари манҷи. Зинда бошӣ братон. Ака салом алейкум. Ҳеҷ кира бовар нака аз худо до бовар кунем. Гап неста шерои Алло 208 касем я дастгирӣ кинен шери нар ами падилитса кинен ами 200 каса қалам падилитса кинен 8 касда проститин ами то беа тамошо накун иҷозора мекунӣ ки подписаться охи брат ты я хеле гап мезанӣ как будто ман мақсад хайнам ты накӯ подписаться бар ман гуфтесам коми бародари мая подписаться кунам коми душмани мая омада дар корам неста столи ман бародарома гуфтесам подписаться кунем куҷо зора мезанӣ ман тира зора назадам аввалиш ман коми бародари мая подписаться бикунем дастгирӣ кунем мақсад поделиться лайка фаромӯш накунем ман барои бародарои худам гуфтестам бародарое ки ҷон маметем барои нам бародарои тоҷики тоҷдор оруи тоҷикистон амо худмо набардорем ягон кас дига набардошт фақат инами я хеле мирғо инами доғистон иҷа уҷа меган чечняшам рафтем ягон кас ягон хеле лишни гап намезана ҳурмат эҳтиром якум ҷуда валлоҳ қасам бачое ки дар ҳамонҷа кор мекунанд меган ҳамҷа дига намехоҳем ягон ҷо бирем датаво ягон каса кидат намекунанд стройкода кор мекунанд бачаҳо як бор як кас я зана кидат када як бор ӯ бача гуфтаа ки усто ки ҳоз мерам муфтиёда гап мезанам изоша резки бировардиан сума додиан хали кидат уман нестай да чечня чӣ бо шумо мегӯед чечня рафтӣ хекадӣ хекадӣ ҳар як кундира гӯшна гап неста шери Алло ассалом додарҷон ҳамин номерои колияра чӣ хел ёбем коми дар номери ма дар кора шерои Алло едини роҳ ватсап инстаграм да галасовое ё ки менависен чӣ мушкилӣ дорем аввалш худованд иншааллоҳ ма ответ метем кадоме ки сразу ответ намегира хафа нашавед бародаро бениҳоят бисёр одам менависа ба худу қасам бениҳоят шумо просто неправильно мефаҳмед типа короче ман ответ надодум ё ки мега ки ҳач нависта мега фақат одамои даркори хта ответ месем толя лайка скакатиза гап неста ҳалосозимон бочои фархор зинда бошем бародарои фархорум салом аз масҷо бародарои масҷо гапто надорем зинда бошем акай инҳоро ман хон инҳо душман медонам шағолуш ҳаста леки боварӣ дорам ки ҳамин 73000 подписчикам ҳамин 72800аш мужики наррай нар хали чине нар просто нара зинда бошен ҳама каса бародарои аҳлиислом салом бозам салом барои бародарои нав дуромадагӣ ака сӯзи чӣ темаҳа зинда бошем лайка бигӯ шери нари тоҷӣ чӣ темаҳа шераи нар ба пеш зинда бошем гап нестай роста шумо ҳамин поделиться кинен ҳамин эфира то дига бародароям будура я тамошо ҳеҷ чай манам нарава я тамошош мемонам просто ака коля созем ака катитен зинда бошем бародарои катитен куҷоеда боша худованд дапотон хор назана аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша шерои Алло подписатсара фаромӯш накунед канали додараки мара ҷовидон онлайна миннатдорум ки дастгирӣ карден 1000 зиёд шуд гапто надорум бо дастгириш кунен ана хизмат дай ба худо қасам мега ака ба хотире ки хизмати халқ дай мега 20 сум мега ман ёрдамат мекунам ана
комида реклама, комида чи саволи важна, срочна дар кори ягон чи аму номерои аму ҳастай, амуда менависен, иншаллоҳ алоқа да вай мада мебурояд. Тестар номерма метентонам исонам. 201 нафарем 168 талай. Лайк бизанем, ба тоқи мезанем, ба кепка мезанем, ба чиз мезанем, бизанем. Чиҳол дорӣ брат? Хуб ҳастам брат ҷон. Ҳамҷа як маймун мора файрод кардага ку иншаллоҳ мебинем. Имрӯзаи пагай чӣ мега биё Догистон гап занем, ина омадем Догистон. Сентри Махачкала биё мега занг зан. Ина мо Махачкала 5-10 минутара. Коля масъалаи права бина. Дидум бародаро, права ёфтум канал. Ахираш ёфтум. Камтарак қиматтарай бародарҷоно. Леки канали хубай. Илтимос мегаги я одам рӯи ки хали талпа малпа не. Я одам рӯи ки мега иншаллоҳ я одам ду одам корша буд мекунем. Мақсад талпа рӯи нак ягона. Салом алейкум. Очад мраилам дордорӣ. Далалат галбӯй чит нахоҳам хали ақорат кунам. Заблакиро. Коми ҳамин мара даже подписчикай заблокирует чӣ мекунем, ақорат мекунам, чӣ мекунам. Умура уман дар кори саиҷа ҷой наруай основной 96-97% подписчикои ма ҳамаш нарам, ҳамаш. Бо кадом тема? Салом алейк, чанд сум будаем права? Права бародаро нархша ба дар эфир намегем. Иншаллоҳ мешава када. Роҳ шаёфтем фақат дар Чечня, лекин ҳоли Догистон дам я мекомум мешуру мишисем. Коля ба пеш, албатта акай Коля зинда бошӣ. Шерои нар аз шумо фақат подписатсия тамом. Бисёрот мебиёен, мебинам подписатсия кардаги нестен. Бовар ки ин қадар нерви, ин қадар гапу чап, ин қадар проблема. Лекин шумо я дар ҳамҷои иштагитон я бор ҳамин подписатсия бикунед. Халос. Ҳамин кадомит бародари ма медонен, хитона бародар медонен, ҳамо подписатсия кунед. Ҳар хел мирғи шағол подписатсия ҳам накунед, муҳтоҷи подписатсия шумо ҳам надорум. Бародаром ҳастанд. Иншаллоҳ боварӣ дорум ки ҳамин нар дар любой ҷо нарай, шағол дар любой ҷо шағолай. Салом ай Германия. Зинда бошӣ виптеҷе. Салом алейк, лайка биги айноми ёвон. Зинда бошӣ бародари ёвон. Коля лайка қаб. Лайка қаб Коля. Коля сила. Хали мондани номи канал ма уҷа. Аҷода Ахмад Сила навистагия чишняда. Мегем номи канала он чи сила моне. Номи канала алис кинем Кирозия бародаро. Бисёр одам менависа номи канала дихали, номи канала. Я хеле гап мезанам ба мара ба худо хиёл мекунӣ ҳам лоимома. Чечня камиёи сабр 12 Коля сила. Чечня на ҳамин рӯз аз Чечня омадем Догистон. Салом сила таҷик сила мемонем номи канала. Оли чанд кас мемона уже. Одамое ки канал ба номи ма канал рӯй кардагиам бародаро ора бовар накунед. Я 10 канал дидум ҳамеша ба номи Коля Таҷик 2, Коля Таҷик 1, Коля Таҷик 2 ҳам надорум. Ягон канал надорум. Ҳамин як канали ма 73 000 подписчик зиёдтай. Ҳамира диден бовар кунен, дигарушда бовар накунен. У видеои мара скачат карда партофтагиам. Ана ҳамо одамое ки видеои мара скачат карда партофтагиам, ҳамо хоҳиш мекунем ҳамин кора накунем. Якумш мардиам нестай. Брен меҳнат кунем, видео кунем. Ана дуюмш як хел видеое ҳаста ки мара просто занг мезананд, хоҳиш мекунанд ки ака илтимос ҳамин видеои моро удалид ки комики по-братски гап занам, мо ҳамуро удалид кардагем ба худо қасам. Ин ҳам армияне гуфта будум дар ёдтон боша бачаҳа ки хубай гуфтум
не ки сагра машиника ама мара занг зад брат гуфт я же деньги отдал гуфт 160 000 зачем делал видео удали пожалуйста по-братски мо гирифтем удалить кард наурӯз я бародари тоҷики хидму занг зад ака гуфтам ана я узбек бача узи занг заиста ам права мекунам хоҳиш мекунам мега ака брат пожалуйста удали ана амура мегем маҳкам кунем коли ака салом ба пеш тоҷикистон бовар кун аҷоиб мешавад таҷик сила брат таҷик сила оли ман мемонам номи канала изменят мекунем иншалло леки оли чанд кас дига бо мемона ба филм ина бо гӯш мекунем мушкили бародара алло салом алейкум ака ва алейкум ассалом бародар саломати хубай фурбурди баҷо ака оҳо шукрона алло гап зан бародарҷон гапат омадаста чи ака ма отти хулиган а отти хулиган алло о лаба инстаграму данави кузум номута парски мухота ман бародару гӯш мекунем бародарҷон инстаграм мада як дунё одам менависам ман ҳамаи ура наметавонам бародар номурота навис гуфтавду нависта мондай зан охи ном ҳама мега номерота навис ҳама да менависем мушкилита бугӯ бародарҷон мушкили мо соли оянду сентябри гузашта дар борони хинаки дар як ҷо кириша задем киришара буд накарда як ҷои дигар роӣ кард рафтем уҷа кор кардем ҳам кириша ода 126 000 пул додага дарни шиша так мезане айзана хӯрад мекуна учара хӯрад мекуна ҳама хӯрад чӣ миллата таҷики бетмона беша айзана хӯрад мекуна ба ҳеч чӣ намегӯ мо аксар ҳама ихтирота гуфтем ки мақсад айзана гуфтада хӯрад таразина ека ки балуфо ҷавоб местада партому мекунам таҷи чафчак хаёз ман местам ҳамин партом миёяд ба любой ҷуро агар ҳамун биёяд ман ҳамун пули тира чанс мекунам ҳамуна на мондагия ман метем агар ина бугӯ ина оз ман туда ватсап да навис ки ака салом алейкум места палазени партогу ман места палазени ман мепартом гир партошагу ина ба ҳамҷара биёя чанс меаста ман метем ҳамуш ҳам просто гап доранд ин тоҷикои хунон аксарияташ як 40% ҳам просто гап доранд ака мега бихе ба доғистона биё ина хестем омадем ба доғистона ина 28 минут шуд нестай якта тарафи нами паус кислобода ҷода ака бози дар доғистонем бародар дар доғистонем бози оли намедонем дазе кай москва мерем оли як моҳ дар сафарем иншаалло дам отпуска даем яму бефара шудем ба худо ҳамин занги телефони леки кора бародарон пеш бурдестан иншаалло ҳам кӯрмо ака пеш мешава ина ака барои ки камбағалем брат ҳамаи мо саграи камбағалем иншаалло мешава кора сабр кунен ватсап дар роҳи ки галасавой чӣ гапе шудага ана коми ҳам ватсап дар галасавой роҳӣ мекунад чӣ проблема чӣ мушкилия иншаалло мебинем ответча метиҳем фақат галасавой роҳӣ кунен ватсап дар занги бефоида меги ябор аёди ман мебуроям мерам мақсад дар як рӯз 100 звонок брат тамом ватсап дар галасавой роҳӣ ки издатка ответча мегири любой вақт коми дар ватсап галасавой роҳӣ кардага ответча додагӣ майли алло нигаҳбонам акай коля дига путин занг назадестан оли иншаалло занг мезанад шумо ҳамин подписат сакинем ки як 100 000 зиёд шавад як камтар дига чишаем дар коша ваалейкум ассалом шукри алло гап неста ина бародари дига тоҷик мо аҷо ака Астрахан кай омадем видеора тамошо метунӣ гап нестай братҷон сел чо дар куҷо зиндаги дорӣ дар сиса кай оли рафаки агама бигавра хай биё
кули чо тамара тем суса додан мегирем даш чанд сума партия созай деним сум ништяк ҳавли номеро намегирем иншалло гап нешери алло унав бардорам тоҷикан унав тамом баха бинай бардар тоҷик хидмо номеро танавис куля бра номерои ман дар инстаграм куля таҷик мезанем проблематона галасавои рӯӣ мекунем иншалло номера мегирем номеро танавис куля бара салом алайкум сӯзака куля бара куля брат путин номеро тагум карда хеле дия зангаш бизан не мо бикова биёва занг мизан ака донера ёфтем ака питер 300,000 кидач дагем дастгирӣ намекунӣ ака мекунем дастгирӣ ҳамин ватсап да галасавои рӯӣ кунем иншалло як рӯзда як кор буд мешавад аё то набуроре коми ҳамин соати 9 саҳар занг зад соати 9 саҳар занг зад бачаҳои ман мебуранд меран бародарои ман мақсади хали гап неста ки ҳама як корша як рӯзда буд кунем ардак буд шумо ҳам бояд правильно фаҳмед дар ҳақиқат бояд правильно фаҳмед инстаграм ман надорем хай инстаграм надорӣ брат скачатки охиёзи давро нест чикор кунем ман правильно фаҳмед ман ин қадар одама наметавонам номеро ответ дода номера метавонем ба ответ дода намеша як салом алайкум акай куля салом айклуб ова айклуб салом зинда бошӣ бародари клубим ака он кун духтарои догистониёро нишон бутем охи духтароро нишон бутем бародар унҷа ҳар як бо бибимуллою бобомулло шитага мо ин просто море ман ягон духтар дили ният ягон чине просто ахе море нишон додистам ки мардум тамошо бикунад уже сар шуда ҳамин хеле як хеле гап мезананд мегӯ ягон муллои ҳамин аддушияндаи хеле ягон мурда ҳаёт даже ба зинои чашм кардагӣ нест мегӯй как будто как раз ози дар ҳамин ҷае дар догистони биё ози кидат кардагиам биё ози биёем ба сарта гап неста биё браҷон чубане биёе догистониай кияй ягон гармода фарқа надорам мерем иншалло суҳбат мекунем чақчақ мо ҷуз ай аллоҳ ягон зоташ наметарсем фақат аллоҳи меҳрубон респект айнои мардуми райони 5 зинда бошед мардуми райони 5 салом алайкум аз ғарм зинда боши бародари ғармӣ дар питер дина магазин дар омадем се та майка гирифтем бародарои тоҷикмон магазини райони ғармӣ буда худованд куҷоеда бошам бародар дасти кама набинам се та майка гирифтем омадем пеши касаш гуфтан 1900 сум меша скидкаш 900 сум ҳама хирсанда шидем ба худо ки гап да он 900 сум намерава гап да ҳамон бародара ҳурмату эҳтирому иззатш мерава ки мақсад скидка худтон медонем 10 рубл мекунанд ё 20 рубл ҳамин мардак 900 рубл скидка кард аз номи бачаҳо аз номи бачаҳои бухара зинда бошем бародарои бухороӣ ки ҷой да бошед сарбаланд хонаобод бошед салом алайкум аз номи бачаҳои данғара гап надорум бародарои данғара зинда бошед аз любой ҷо ба фикрам подписчик дорум аз любой ҷо бошед саломат бошед хеле саломати бародар шукронаи аллоҳ брат акай куля саломат салом сӯзи ака ҳақора нак шери аллоҳ ҳақора нак коме ҳамин
лишняя хӯрад кунам, манам ахӯра не он кас дигарам кунам, заблаки лутиш мекунам. ҳар я музико ҳастай дар онҷа брат, ту чӣ баи хеле мегӯӣ? Бародар дор омада онҷа. Чӣ дар кора ҳамин каса пас задан? Ҳамин мо ҳамин кай ҳамин кора бас мекунем, мо ҳамин як каса мо пас задана, як каса ноҳурматӣ кардана. Мо бояд ҳурмати якдигара фаромӯш накунем бародарҷон. Ҳам аз ин бачаҳо сухандариҳо бисёр гап аст. Гап нестай брат, ҳамин латм кунӣ бошад шавад. Ҳеҷ гап нестай дар зиндагӣ. Мардак лат мехӯрад, шата мехӯрад. Мардак шата хӯрдаг нест, мардак ҳам нест. Салом ака. Тамос бирӯем. Инстаграм, фақат Инстаграм да менависен ё голос рӯй мекунед. Номера метавим иншаллоҳ. Проблематон намеге, номера метавим. Салом алейкум. Ними Шамсиддин. Номи Шамсиддин. Зинда бош бародар Шамсиддин. Салом Ширина. Ва алейкум ассалом. Али Лах салом. Коля салом Али. Коля. Не брат, инҷа тамошо наомадем. Баъд якум истодемаш. Просто ман ҳама одам гуфт ки Махачкала биё. Ина Махачкала омадем. Мо қазангиш мезанем, шаштагия. Хай мумкин он корда ягон ҷуда. Хай якем бега алоқа дарам бурад. Коля мара корда намегирем. Любой каса корда намегирем. Любой одаме ки ҳамин кор мекунад, дар ҳақиқат адушӣ кор мекунад, фреб намекунад. Мақсад мера ҳамин дастгирӣ мекунад, мегирем. Чуба намегирем? Ба номи Аллоҳ ин бародар нависта ки ин мардуми тоҷик кунков меган, чиликов пурри хелос мегардад то мурданшона. Бас кинен ака ҳамин кора валлоҳ қасам аку ҳамин чичиннора ҳарчи мегаин ман дар ҳақиқат то баъди чӣ надидим, бовар намекардам ки ҳамин хеле ҳурмат, ҳамин хеле эҳтиром дар Чечня, ҳамин хеле озод мегардӣ дар ҳамин Чечня ки дар ягон давлати рӯи ҷаҳон ман ҳамин хеле озод нагаштам. Мада сахт махкул шуд ба худам. Коми запрет мапрет дорад дафт кунем ҳамин Москваро бизанем бирен ҳамин Чечня. Ягон гар кидат нестай мегам ба худам. бениҳоят мардуми худмон бисёр аст. ҳамин мардуми ҳисор бениҳоят бисёр аст. Кай Коля як бор бугӯ ҳамин канали ғарма дастгирӣ кунам, фақат ғору тепа аст. Ина гуфтум як бор канали ғарма дастгирӣ кунем, фақат ғору тепа буд. Эй мардак ман мори сиёнка дорум, мардуми мо ҳарчи мегӯяд ӯ ғору тепа ҷура чӣ Инстаграм чӣ хел сарам дар тоқӣ дорум, спартикаи сафед. Коля таҷик бизанен меоин. Подписатся, лайк фаромӯш накунен, дастгирӣ кунен бародарҷоно. Канали додараки мара дастгирӣ кунен, Ҷовид онлайн. Коми агар ӯ да тезтар алоқа да мебурен, чен мара коми мехоҳад срочно ман дар корум, Ҷовид онлайн да менависен, иншааллоҳ ӯ мара мега ки ҳамихе проблематон намега. Ана иншааллоҳ мебинем. Коля Добистон дай тенҷи бародарҷон дар Добистону бародарҷон ғарм шуморо интизора обуна шавед. Ами ҳатман ами сол Тоҷикистон равм, иншааллоҳ ғарм мерам бародар, иншааллоҳ. Барои чӣ ки ами магазин даромадам, ами аду бачак магазини амира ами ғармӣ куҷое да боша ҳам бародар худованд хока гирад, зар гарда, давлат чаида зиёд гардонад. Гап да ӯ скидкаш намерава, просто мо ҳам хел хирсанде шудем ба номи худо ки ҳам хел бародаро ҳастанд, ҳам хел инсоное ки ҳастанд, магазинои хуб доранд дар ҳар хел шаҳро. Бародари тоҷики мо фахр кунем, бояд ина мақсад ин ҳамин рӯзо да ина дар кор мешавад. Тоҷики худмо мера бисёрш мега ака мебиёя падаркаш мекунем мега ба худо дар нам Чечня бисёрш ака мебиёя падарка.
зинда боша акай ранг ҳамин овози маро шунавиди худованд хокагири заҳр гарда айда давлата зиёд кунам ор зиро акаҷон ключ де чиҳам мусоита лайка биги шери нар кор ҳаст дар чишня кор пыррай главна кидат нестай ба худу зиёдтӣ метан мега ҳар як шеруи нара мега ки ҳам кора мекине мега пешакӣ шума метан мега охир дабои ягон чи зиёдтӣ метан хайма ҳам даҳани халқи худ муфаҳмидим ягон бегона не даҳани халқи чоне ҳамин комира мепурсӣ мега акай ҷада кидат неста 100% рост мегӯй дода ай ҳама гунаҳгори калон мо худмонем бародаро ира ба и ганда мекинем ира ба и паст мезанем ана и ма ӯ зурму ай вай зурай вай аида зурай ҳамин корора ай байни мо аҳ намера ба фикри ма кӣ дар кора ҳамин коро як каса бояд як ранҷони як гапи ганда гӯя ақорат кунӣ номер бародаро барои чӣ наметем валлоҳ қасам ҳамишав як одам соат 2 шав занг зад яки дигаш 4 шав ман вақте ки эфир дарем ёки ватсапм онлайн это не значит что соати 2 шав занг задан мумкина ё 4 шав ҳамин коме ки ҳамин бананг баномус мардака ҳеҷ гоҳ бояд як аз даст баъди соати 8 9 10 шав просто так занг назана ба проблемаи худ рӯзда занг занем чӣ дар кора ҳамин кортон меғалта як хелиш ответ надодем ақоратмон мекунам баъд мегӯем ки бародар и хеу хе коля мара нахондӣ ҳам гап задистам бародарҷон ҳам хондистам мара нафаҳам салом аз номи қумсангин ва алайкум ассалом бародарои қумсангин ман ҳамин қумсангин 2013 сол як дӯсти хуб доштам раҳматулло ном дора ҳамун бародара чӣ хел биёвем ҳамун бародар овози мара бишнавӣ я балоки инстаграм да навис раҳмат ман тура ганда ба номи худо брат дӯстат медорам ёдат кардам ай 2013 7-8 сол зиёд шуд надидам мегуфт ки мо бачаҳои қумсангирем дасти ҳамара мегирем зинда бошем бародарои қумсангин коля як ҷода як кумча сабзира надост зинда боши шери аллоҳ зинда боши ина бародара диди тоҷика анахе ҳурмат эҳтиром аллоҳ нигаҳбонат ака ина бародарҷон бо чӣ мехоҳӣ ина хубира ҳама када метавонад не хубира ҳама када наметавонад тоиз гандагира ҳама мекунад биё ҳамин якдигара дига пас назанем ҳурмати якдигар да бошем якдигара ёрдамаш да бошем якдигара фикриш да бошем якдигара вуручат кунем бача дар тоҷикистон мо социален эксперимент гузарондем дар моҳи шарифи рамазон ана як раҳе ки 15 километра гуфтем ки 4 гуфтем росто мерем бар ба маршрутка набурда ина чичиня дар 60-70 километр мерем мегӯем ки мебарӣ ҳо мега ба худу бе тарқусрем бардармо хок агира заҳр гарда ки ҷои да боша амри даро зану блакошкати омада дамгири ина як карбузи як хава варда ина мо хӯрдестем дар ахши дом мекунем салом алайкум акай коля салом айнои бачаҳои дангара сити биги лайк зинда боши бачаҳои дангара сити даим бари ма дангара бародарам ҳаста ай кулоб ҳаста ай ванҷ ҳаста ай помир ҳаста бародаро фақат ин ҳамин бародаро ки дар бари ма ҳастанд худованд хории рӯи дунёро набинанд любо чида тайёрам ба номи аллоҳ бародари узбек нияти хуб мардуми ғарм дар магазин дорем биём меҳмонӣ мардуми ғарм гап то надорум дар қазо
Qozog'iston magazin дорем мегам биё меҳмони гап неста иншаллоҳ раҳу шава мошинкат мерем бародар Instagram да навис WhatsApp да номерои WhatsApp ҳам метем иншаллоҳ алоқа дарем кора ҷои сури ай дарай алмоси шиндагӣ бародарҷоно ай ҳама бахшиши зиёд зарияту мурдеста ака дагестан барои чӣ рафтем дамгирӣ не мо садқаи дамгирӣ шавем брат я мурға бояд бинем валлоҳ қасам инами сели дар Догистон омадан я бародари тоҷика бояд бинем ана бояд догистониро бояд бибинем як пули нағза кидат када омадага адресои хонаша пол меёфтем рост хонаш мерем иншааллоҳ номерои путината рӯик ватсапа коли я таҷик мезанем спартикаи сафед пушидаки тоқи дасар ахдо аппарат пахтазанака шумо тез мехӯрдем ки ира бинане коля канали ман ҳама рӯзгори дорам нишон дода шудааст даромада обуна шавад иншааллоҳ салом коля зинда боша хумсангир як дунё салом салом ай акай коля ман евредо Instagram да менависем коля таҷик алоқа надорам коля ай куҷои сурия ай дарай алмосӣ бародар комрон шумо да барори кор аллоҳ нигаҳбон зинда боша гап неста аллоҳ шуморам нигаҳбон боша ҳамата дӯст медорам ҳамин комментариёда нависем куҷо сафар кунем дарди мардума равем бифаҳмем мақсад ина ҷиштина дар рафтаи мардума ҳамаша фаҳмидем 100% ака мега зиндагимон ай масибара зурай мега ҳамааш боракан ҳамааш зиндагии хуб квартиро арзон 10,000 12,000 15,000 симат кардаген дохонагара мега коми зану шуси мебиёяд ҷишния соҳибои хона ямодумо мега сум намегиранд чӣ фаҳмиде сум намегиранд ямодумо дар рамазон мега любой масҷида бепул авқот буд мега ямои рамазон любой масҷида бепул авқот будам коля салом алейкум ка дига ҳама тенҷа худо башшигир ҳама тенҷа салом алейкум барои бародарои нав дуромадаги як бор дига салом алейкум як рӯз биё меҳмонӣ коля Instagram да нависем любой ҷо мерем часпи